Салому алейкум бинандагони азиз. Ман Диловар Меликов ва дар ин видео мо дар бораи 10 легендаи солҳои 2000-уми Тоҷикистон гап мезанем. Обунашавӣ ва лайки худро дареғ надор. ин мошин Opel Kadett мебошад, ки аз соли 1984 то соли 91 дар Олмон истеҳсол мешуд. Ширкати Deo Кореяи Ҷанубӣ соли 87 бо литсензия ва коркардҳои Opel мошини Deo Racer баровард. Баъдтар соли 94 Deo Racer бо ёрии ширкати Opel модернизатсия шуда номи Nexia-ро гирифт. Дар Корея бо номи Deo CLO машҳур буд. Nexia ду комплектатсия дошт: GL-OD ва GL-E Lux. модели люкс колпаки зебо, бамперҳои пешқафо ба кузови мошин рангшуда, тахометр, стеклоподъёмникони электрикӣ, қулфи марказии электрикии дарҳо ва баъзан кондитсионер ё ин ки гидравликаи рул. Nexia то соли 2002 муҳаррики 1.5 литр 75 қувваи асп 8 клапанат бо тамғаи G15MF аз Opel Kadett-ро дошт. Соли 2002 ба қисми болои муҳаррик дигаргунӣ дароварданд. акнун тамғааш A15MF шуд. муҳаррик 16 клапана буда, қудраташ то 85 қувваи асп хест. Nexia яке аз мошинҳоест, ки дар тамоми ҷаҳон легенда буд. охири 90 ва 2000 ин мошин дар Тоҷикистон яке аз аввалин мошинҳои хориҷӣ ба ҳисоб мерафт. нархашам арзон набуд. дертар аз Корея ва Аврупо Nexia-ҳои истифодашуда бо нархи дастрас меомадагӣ шуданд. сифати олмонӣ, сохти оддии техникӣ ва қисмҳои эҳтиётии арзон ин мошинро яке аз мошинҳои машҳуртарини мардуми тоҷик намуд, ки дар тамоми соҳаи зиндагии мардум то имрӯз истифода мешавад. Deo Nexia соли 2008 дар Узбекистон рестайлинг шуда ба намуди зоҳирию дохилиаш навгониҳо дароварданд. муҳаррикон аз Lanos 1.5 литр 80 қувваи асп ва аз Lacetti 1.6 литр 109 қувваи асп. соли 2015 оҳиста-оҳиста ин легенда ба равон Nexia табдил ёфта, истеҳсолаш қатъ гардид. Астраев легендаи зинда аст, барои он ки пас аз қариб 30 соли бароришаш то ҳол дар хизмат аст. Астраев ҳам мисли Nexia дар тамоми соҳаи зиндагии мардуми тоҷик истифода мешавад. Астраев фарзанд ва давоми Opel Kadett-E мебошад, ки падари Nexia ҳам буд. Астраев шумораи зиёди муҳаррикони нав гирифт, ба монанди 11 адад бензинӣ ва 6 адад дизелӣ. хусусан мотори индекси S16NZ ва X16SZR 1.6 литр 75 қувваи асп дар Тоҷикистон ба мардум бисёр хуш омад. салонаш ҳам як стиле дорад, ки сифати олмониро ба ёд меорад. вақте аз вагон мефаромад, салонаш як бӯи хуши олмонӣ мекард. дар он вақт фурӯшандаҳои Астраев мегуфтанд, ки ин мошина дар Германия як кампир 71 бор магазин мерафтад. вале дар ҳақиқат ин мошинҳо пеш аз фурӯш тайёр мешуданд, зеро дарди асосии Астраев занг задани кузов мебошад. ҳолатҳои қафо тоб додани спидометр ҳам рух медод. соли 1998 барориши Opel Astra G оғоз ёфт, ки ӯро Opel аз нол офарид. пас аз Astra G, Астраев то соли 2002 дар Полша истеҳсолаш давом дод. якумин насли Nissan Maxima дар Амрикои Шимолӣ соли 1981 ба олам омад. дар Ҷопон бошад, бо номгӯи Sefiro танҳо соли 88 пайдо шуд. Sefiro A33 сеюм насл мебошад, ки соли 1998 ба дунё омад. дар асри нав Maxima аллакай бо рақибони аврупоӣ ва амрикоии худ дар сифату дизайн ва дар комфорту технология гардан намедод. Maxima бо сифати дилпурии муҳарриконаш, ки озод то 500 000 километр бемонеа мерафт, дар тамоми ҷаҳон машҳур шуд. ҳатто кузов мерехт, лекин муҳаррик таслим намешуд. Maxima бо 4 муҳаррики 6 цилиндраи 24 клапана муҷаҳҳаз мешуд. 2 литр 140 қувваи асп, 2.5 литр 209 қувваи асп, 3 литр 200 қувваи асп,
3.5 литр 258 қувваи аст. муҳаррики 3.5 литраш дар дигар моделҳои Nissan ва Infiniti ҳам истифода мешуд. мисол Nissan Murano, Nissan 350Z ва Infiniti i35, FX35, G35 қудраташ 313 қувваи аст буд. Максима дар Тоҷикистон яке аз аввалин мошинҳои ҷопонӣ буд, ки ба мардум маъқул шуд ва дар бозор ҷойи мустаҳкамро гирифт. дар аввали солҳои 2000-ум кам мошина ёфт мешуд, ки дар суръат бо ин мошин бар ба бар рафта метавонист. муҳаррики объёми 3.5 литр чунон кокс мегирад, ки заминро канда мошинро ба ларзиш меорад. пас аз нимаи солҳои 2000-ум дар бозор сефирои рулчапана ва Максимаи амрикоӣ пайдо шудан гирифт. Nissan дизайни Максимаро як тавре офарид, ки томёнаҳои дуюм даҳсолаи асри 21 дар мода истод. ҳатто то имрӯз барои Максимаи тоза пули хуб додан дар кор аст. Максимаи A33 дар амрико бо номи Infiniti i30 савдо мешуд. зоҳирию техникӣ ҳардуи мошин фарқият надорад. Infiniti танҳо дар комфорт бартарӣ дошт. Nissan Maxima дар кузови сефиро истеҳсолаш соли 2003 дар ҷопон қатъ гардида, дар Эрон то соли 2012 истеҳсол мешуд. номгӯи сефиро соли 2003 ба Tiana иваз шуд. номгӯи Maxima бошад, танҳо дар амрико боқӣ монд ва имрӯзҳо 8-ум наслаш истеҳсол шуда истодааст. яке аз дигар легендаҳои ҷопонӣ Camry мебошад, ки аввали солҳои 90-ум амрикоро бо сифати хуби техникӣ забт намуд. Camry аллакай соли 97 дар амрико ҷоизаи мошини номери 1-ро гирифт. бо омадани Camry Vesi аз соли 2002 то имрӯз дар муддати 18 сол шоҳҷоиза дар дасти Camry аст. панҷум насли Camry Vesi соли 2001 дар ҷопон ба дунё омада, то соли 2006 дар амрико ва австралия истеҳсол мешуд. дар байни мардуми Тоҷикистон бо номи Camry 1 машҳур аст. Camry Vesi аввал бо 3 муҳаррик муҷаҳҳаз мешуд: 2 литр барои Осиёи Шарқӣ Ҷанубӣ, 2, 4 ва 3 литр барои Росия ва Амрико. коробка ду намуд буд: механики 5-скоруста ва автомати 4-скоруста. овозаи Camry ба Тоҷикистон ҳам расид ва миёнаҳои солҳои 2000-ум Camryҳои нав ба нави целлофанпеч пайдо шудан гирифт. Camry ва Maxima дар бозори Тоҷикистон ҳамчун мошини хориҷӣ ҷойи мустаҳкамро гирифтанд. маҳз аз ҳамин модел сар карда ширкат нархи Camryро арзон кард ва Camry алтернативаи хубе шуд назар ба мошинҳои қиммати олмонӣ. Camry соли 2005 рестайлинг шуд, ба намуди зоҳирӣ ва техникӣ навгонӣ ворид гардид. коробкаи автомат ба 5-скоруста иваз гардида, дар амрико муҳаррики 3.3 литр пайдо шуд. соли 2006 Camry V40 омад ва истеҳсоли Camry V30 қатъ гардид. Одним из первых МегаВАЗ начал продажи модифицированных 99-х моделей ВАЗ. Это новый индекс 2115. ВАЗ-2115 аллакай соли 97 тавлид ёфта рестайлинги ВАЗ-21099 мебошад, ки ба ӯ дигаргуниҳои назаррас ворид гардид. капоту қанотҳои пеш шаклаш мудаввар шуд. фарҳои пешу қафо дизайни замонавӣ гирифтанд. дари багаж шаклаш дигар шуда, спойлери чароғакдор пайдо шуд. бамперҳои пешқафо, ки пеш ранг намешуданд, акнун ба кузови мошин ранг карда шуд. молдинги пластикии дар пайдо шуд.
инчунин дар салони мошин ва электроникаш навгониҳо ворид гардид. Ширкати ВАЗ аввал нақша дошт ба системаи ходовои тормоз ва трансмиссия ҳам навгониҳо ворид намояд. Аммо ҳама ин қисмҳо аз 099 қариб бедигаргунӣ ба ВАЗ 2115 шинонда шуд. ин ба ширкат имкон дод ки мошинҳоро бо қисмҳои якхела муҷаҳҳаз гардонида масрафи ширкат кам шавад. бо омадани 015 ба асри нав, дизайни пешинаи чоркунҷаи мошинҳои ширкати ВАЗ аз байн рафт. муҳаррик ҳам беҳтар шуд ва қуввааш зиёд гардид. аз ҷиҳати электрикӣ стеклоподъёмникҳои дари пеш, противотуманник ва дар моделҳои люкс подогреви сидениҳо. акнун ронанда аз ҷои шишташ бо воситаи борткомпютер ҳолати равған, чароғакҳо, колодкиҳои тормоз ва миқдори оби муҳаррик ва обшапакро метавонад назорат намояд. Давайте послушаем, как звучит двигатель. 015 дар тоҷикистон яке аз мошинҳои дӯстдоштаи ҷавонон буд. бо омади 015 тюнинги мошинҳои советӣ ҳам ба зинаи боло баромад. акнун ба ҷои дискаҳои кушод дискаи оригинал бо ранги хокистаранги замонавӣ дар мода даромад. аудиосистемаи Sony Explode бо калонкаҳои сабвуфердор, фарҳои ксенон ва сигналҳои дорои овози махсус. барои ақиби мошинро шинондан аз пружин ду шохааш бурида мешуд. соли 2012 модели нав Lada Granta ба истеҳсол баромад, ки аз ҷиҳати бехатарӣ ва дизайн ба дархости замона ҷавобгӯй буд ва 2115 истеҳсолаш қатъ гардид. Бачаё, чалайка ҷиқиди?